салом алейкум духтаро. Ҳама каса хуш омаде. Ҳазор раҳмати Аллоҳ ки бо мо ҳастем. Мо дастгирӣ мекунем. Дастгирии шумо пешравии мо боша. Меҳмонҳои нав шумо ҳама каса хуш омаде ки канали моро маҳқул карда дастгирӣ кардасте. аз ҳамаи шумо ман миннатдорум. иҷо боша духтаро, мо ҳозир ба сари закасум рафтистам. Закас ай фаберликҷон закас комментар нависем. рӯз хондум комментар нависе ки апаш мо да кадом шаҳре ки шумо да барф нестай. мо да Москва да Митиши барф набуд. инаки барф ҳамеша зад боридестай ки набинем беҳад барф боридестай. ҳамин саволи гашам ҷавоб тем. шумо апа чанд сола оиладор ҳасте несте? ай кадом шаҳре гуфта навистагӣ? бале, ман оиладор, соҳиби як фарзанд, номи Зебо, 30 сола. ай шаҳри Душанбе. оз айни ҳол боша дар Москва зиндагӣ дорум. хеле духтаро саволо бисёрай. вале хонадоро саволшо ба ҷавоб метем. хеле ҳаминҷа ҷавоб дарафтан гирам. бо як саволи гаштаге ки шумо батон мехӯрен? чӣ шумо батон намехӯрен? намедонам акаҳай додарай апай хоҳарай ки навистай. ҳоли ман скриншотша мемонам. навис ки шумо батон мехӯред? шумо намехӯред? чӣ батон он набудай? конечно моям батон мехӯрем. батонам нонай чӣ бане? батонам мехӯрем, нонам мекунем, духовкада мепазем мехӯрем. чӣ ҷои айб шай? ҳамин гапа навистанда ай худ изо накашти? чӣ хел даҳст пеш рафт ки ҳамин гапа нависти? шумо батон мехӯред? бале, батон мехӯрем. шумо ки батон нахӯрем, мо батон мехӯрем. ба ҷои ту ман изо кашидам ин гапа навистанда. дига намедонам чӣ гум дар ин саволи ту ман. духтаро хейтиро беҳад бисёри бад шидан. навистан гире ҳар гап чизе менависе бинависе. не ки таваккалтон ба Аллоҳ. гапои қабеҳ менависега ҳама шумо хиёл накунед ки ман шуморо чорт намекунам. заблокировать мекунам, мепаре мере. дар ӯ саволи шумо ман ҷавобам наметем даже. маҳқул нестай тамошо накун. ман ай кашта навардам ки канали мара тамошо кун. кадом ки маҳқулай марҳамат ромада тамошо куна. кадом ки маҳқул нестай тамошо накуна. бубура ягон гапи қабеҳ нанависта нахта хафа кун, намая хафа кун. чӣ дар кори дар ҳамин замонаи дурӯза дили якдигара ранҷондан? духтарам ай шумо зиқ кардам, зиқ нашавед ба ин одамои бахилои хейтирои пишти экран. хе таваккалшон ба Аллоҳ. биё гапи худмон мегзарем. духтаро кадоми кор кардан мехоҳанд дар ширкати атоми марҳамат номеро ман дар рӯи экран мемонам. номерои худмон ватсап бинависе. регистрация, обучение, омӯзиши ҳамаш бепул. на тоқ атоми фаберликам кор мекунам, эйвонам кор мекунам. кадоми дар кори марҳамат дар номером бинависе. ҳамаша нишон метемтонам. корам накунед. агар заказ кардан хоҳед заказам қабул мекунам. духтаро то охири влога бо мо боше. хел хонадро омадем бо чақчақ мекунем ки бери хунук. духтаро ҷоша лака ба хона дар модар расидум. беру ҳавои тоза, майда майда барф боридестай қадам бигирем. ба бачаҷона гирифта беру мебирем прогулка. тарафҳои магазин тоқем бирем батон бихарем. барои ҳамун хейтиро барои гапошон бирем батон бихарем бихӯрем. батон беҳад бамаззаи хейтро. фаҳмидесе гапора? ай пишти ҳамин шумо ман пеш наравам нашуд.
نمیخواد دخترو از ابد میکنیم ابراهیم بیرم اینجا شد دخترو خرید کردیم مغازین رو آمده قپرا کردیم بیرون هوای تازه یک مایده برف زیسته در آمدیم خرید کردیم هازی راسپاکوفکا چک اگر راسپاکوفکا چک او قنا میکنم و خیلی یکی گفتی گپ حواس نکرد بیا گفت خیلی راسپاکوفکا چک کنم خیلی یک تا چای گرفتیم تشت آمدیم یک تا چای گرفتیم باشه از پاچکا تخ یک پاکت شکر سیر برای پیتزا 4 تا باتون 4 تا باتون گرفتیم دختر جا سرایده است 6 پاچکا دروش گرفتم 2 پاچکا شکر سیو نمیدونم چند کیلوگرم کراچه جدا کردم گرفتم سیو تورق 4 تا برای بچه جانم 1 تا گریچکا 1 پاچکا 1 تا кетчуп пакети мусор самый главный пакети мусор мода даркора бисёр пакети мусор колбаса алба наган колбаса ҳалола ҳарома халял нависага ҳалол яъне инҷа чана инҷа савзи ха инҷа савзи ана дин пакетиш средства барои туалет 1 та барои стирка гел булочкаи гамбург пачка булочка 4 та дорад ҳаиҷа 3 та 4 та 3 та доштаем ҳаиҷа пиёз гирифтем ва 1 та мурғ гирифтем чанд кило мурғ омадем килоши чанд 2 килову 100 кило мурғ ва иш пиёз инҷа пиёз нерхи духтаро хариди имрӯзаи мо ҳавл бо карточка гирифтагӣ бинед ки карточка да пеши соҳибиш истода карточка фурӯшак истода равм карточка гирим биёрам сеткому вазбини бад буд натонистем оварда хайна имрӯза хариди мо ҳамин ҳозир ай қафои питса мешавем питса мекунам духтаро питса ба лаваш мекунам далис аввал мехи маскара мешакам ки тагиш қоқ намебиёя инҷа помидор колбаса сир тамом дига ҳеч намеандозам хеле лаваш гуфтам хай ҳайф мешава дар хона кабоб меша безе меша биё питса мекунем ша баъд питса мекунем ҳозир духтаро ҳамаша чаҳор чиндон ҳозир духовка ягон 2-3 минут мемонам ша сира баъд туруш мерезам богашта ина духтаро сириш ов шуда ҳозир богашта туруш сир мерезам ин қайтак ширихтагидам сираш ов шуда хел Зачем так больше? Так быстро стало? ина духтаро аллакай питсаи мо тайёр шуд ҳозир мебарам ша На. ина духтаро питсаи мо тайёр шуд ҳозир мебарам ша сира баъд туруш мерезам ина духтаро ҳамаша чаҳор чиндон ҳозир духовка ягон 2-3 минут мемонам ша сира баъд туруш мерезам На.
ана духтаро, питсаи мо аллакай тайёр шуд. Ба лаваш. Михе беҳад ба мазза. Лаваш қатиан ба мазза будай. Беҳад. Ма якум бор кесам ба лаваш. Ба лаваш кинеку пушаймон намеше. Беҳад ба мазза айники.